Ассалому алайкум дӯстон, хуш омадед ба шабакаи мо. Дар ин навор оиди тозатарин ва муҳимтарин хабарҳо аз ҷаҳони ММА гап мезанем. Шумо бошад моро бо лайк ва комментариҳои худ дастгирӣ кунед. Тобови ҷангори вазни миёнаи UFC Насруддин Имавов гуфт ки бо Ҳамзат Чимаев ҷангидан намехоҳад. 4 муҳориба, 2 рақиб аз топ 10, 2 рақиби дигар аз топ 5 ва 2 ғалабаи фаврӣ. Фикр мекунем ки ман муҳорибаи унвониро арзандаюм, лекин мебинем ки чӣ гап мешавад. Ма барои камарбанд ҷангидан мехостум, ки на ман ва на Ҳамзат ин камарбандро надорем. Мо ҳардуямон довталаб барои камарбандем, якҷо тамрин кардагем ва якдигарро мешиносем. Барои ҳамин бо ӯ ҷангидан намехостум. Вақте ки интихоб намемонад, вақте ки ба мо муҳориба барои камарбанд пешниҳод мекунанд, пас мо маҷбур мешавем. Лекин фикр мекунем ки ҳозир мо бояд қарор барорем ки кадоме аз мо якум барои камарбанд меҷангад. Мо ҳардуямон ин чизро сазоворем, гуфтааст Имавов. Ана дӯстон, Дана Вайт бошад баръакс чунин муҳорибаро ташкил кардан мехоҳад. ӯ худи ҳозир муҳориба гузаронид ва ма ҳоло намедонам ки бо ӯ чӣ кор мекунем. Мо имкониятҳои зиёд дорем ва бале, муҳорибаи довталабӣ байни Ҳамзат Чимаев ва Насруддин Имавов яке аз ин вариантҳост, гуфтааст Вайт. Ва дӯстон, ҳам Ҳамзат ва ҳам Насруддин дар муҳорибаҳои охирони худ чемпионҳои пешинаи вазни худро фавран шикаст доданд. Ҳамзат Уитакерро, Имавов бошад Адесанияро ва ҳардуяш довталаб барои камарбанданд, ки чемпиони вазни онҳо Дрикус Дуплеси аллакай шаби 8 ба 9 феврал дар турнири UFC 312 камарбанди худро дар муҳориба зидди Шон Стрикланд ҳимоя мекунад. Дӯстон, чӣ гуна ки медонед, мо тӯли чанд сол аст ки бо ширкати Шифофармо ҳамкорӣ мекунем ва ба боварии комил ин ширкатро ба шумо тавсия медиҳем. Дар ин ширкат шумо ҳама намуд доруҳои гиёҳӣ, духиҳои арабӣ, соатҳои мусалмонӣ, ҷойнамозҳо, шампунҳои гиёҳӣ ва боз бисёр дигар чизҳоро дастрас карда метавонед. Ин ширкат дастафка ба тамоми шаҳрҳо доранд. Ҳамчунин мошинкаҳо барои риш ва мӯи сар, доруҳо барои фарбе ва харобшавӣ, равғани сиёҳдонаро низ аз ин ширкат дастрас карда метавонед. Рақамҳо дар рӯи экран. Ҳатман аз номи канали Паҳлавон гап занед. Шаби гузашта сомонаи Спорт Salaris пулҳои коркардаи турнири UFC Fight Night Арабистони Саудиро нашр карданд ва ҳозир мо пешкаши шумо мекунем. Пулҳои коркардаи Исраил Адесания $3 миллиону 21 ҳазор $, $1 миллион барои муҳориба, $21 ҳазор аз тарафи спонсорҳои UFC ва $2 миллион дигар аз намоиши пулӣ. Ана пулҳои коркардаи рақиби ӯ Насруддин Имавов бошад $1 миллион 516 ҳазор $, $500 ҳазор барои муҳориба, $100 ҳазор барои ғалаба, $16 ҳазор аз тарафи спонсорҳои UFC ва $850 ҳазор дигар аз намоиши пулӣ. Пулҳои коркардаи Шара Булет $305 ҳазор, $300 ҳазор барои муҳориба ва $5 ҳазор дигар аз тарафи спонсорҳои UFC. Ана пулҳои коркардаи рақиби ӯ Майкл Пейҷ бошад $360 ҳазор, $250 ҳазор барои муҳориба, $100 ҳазор барои ғалаба ва $10 ҳазор дигар аз тарафи спонсорҳои UFC. Пулҳои коркардаи Муҳаммад Наимов $81 ҳазор, $38 ҳазор барои муҳориба, $38 ҳазор барои ғалаба ва $5 ҳазор дигар аз тарафи спонсорҳои UFC. Ана пулҳои коркардаи рақиби ӯ Каан Офли бошад $28 ҳазор, $24 ҳазор барои муҳориба ва $4 ҳазор дигар аз тарафи спонсорҳои UFC. Ва дӯстон, шаби гузашта Муҳаммад Наимовро бо чорум ғалабааш дар ташкилоти UFC саҳифаи расмии UFC Индонезия табрик карда Тоҷикистон ба пеш навиштанд. Ҳамчунин Наимовро ҷангвари пешинаи UFC Муҳаммад Мокаев табрик карда чунин суханҳо навишт: ғалабаи бузурги Муҳаммад Наимов, ӯ чемпиони оянда аз Тоҷикистон мешавад, иншааллоҳ, навиштааст Мокаев. Ва дӯстон, бояд гуфт ки соли 2025 барои ҷангварони тоҷик хеле хуб оғоз шуд. Аллакай дар аввали сол се ҷангвари тоҷик Нурулло Муин ва Муҳаммад Дарюсӣ баромад карда ҳар сеаш ғалаба ба даст оварданд. Ва акнун Лоиқ Раҷабов мондааст, ки аз рӯи овозаҳо ӯ муҳорибаи навбатии худро дар вазни сабук не, балки дар вазни нимёна, яъне 77 килограмм мегузаронад. Мо бошад албатта ки баромади ӯро интизор хоҳем шуд. Айни замон маълум нест ки Лоиқ Раҷабов кай ба октагон бармегардад, лекин ҳамин ки маълум шуд, мо якум шуда ба шумо хабар медиҳем. Барои ҳамин дар YouTube канали мо обуна шуда зангулачаро пахш кунед, то ин ки аз ҳама хабарҳои нави ҷаҳони ММА якум шуда бохабар бошед. То наворҳои баъдӣ, хонободу сарбаланд бошед.